диққат, видеое ки ҳоло шумо тамошо мекунед танҳо характери омӯзишӣ дорад ва ягон каса барои қонуншиканӣ даъват намекунад. Толибон дар бисёр кишварҳои ҷаҳон ҳамчун гурӯҳи мамнӯъ ба ҳисоб меравад. Канали Эсем Шарипов ягон каса ба миллатчигӣ, бадбинии байни динҳои гуногун даъват намекунад. Ширкат бо номи Шифофармо ки мо дар шумо тавсия метем, доруҳои гиёҳӣ дорад барои баровардани риш, мӯи сар, бӯи бади бадан, миёндард, почадард, гурдадард ва дигар дардҳое ки шуморо азият метавад ва шумо аз ӯ ранҷ мекашед. Марҳамат бародаро, рақам дар рӯи экран аст. ҳафтаи охир диққати тамоми ҷаҳона ба худаш ҷалб кардагиай Афғонистон ва акнун айни замон метавонем мо бигӯем ки власти Афғонистон пурра дар дасти Толибон аст ки ин гурӯҳ дар бисёр кишварҳо ҳамчун гурӯҳи мамнӯъ ба ҳисоб меравад. Гурӯҳи Толибон тавонист ки дар муддати хеле ҳам кӯтоҳ ва агар ки мумкин боша хел гуфтан беҷанг тавонист ки Афғонистона зери идораи худаш бигирад. Имрӯз мо гап мезанем дар бораи яке аз гурӯҳе ки дар тамоми планетаи замин ҳамчун ташкилоти террористӣ ба ҳисоб меравад. лекин пеш аз видеоро тамошо кардан фаромош накунед дар видео лайк монед ва видеоро ба дигарро поделиться кунед. ва бародаро, чун ҳар вақта мехоҳам ба мухлисони ҷанговару бозингаро ва дӯстдорони варзиш хотиррасон кунам ки ссилкае ки дар комментарияи видео закрепиш дега, ин ссилка ба шумо имконият медиҳад ки дар борди ҷанговару бозингарои дӯстдоштаи худтон пул кор кунед. Барои кора кардан ба ссилкае дар комментария закрепишда бигзаред, регистратсия кунед ва фаромӯш накунед ки дар вақти полни регистратсия кардантон метавонед ба промокоди канал бонус ба даст биёред. Ссилка барои регистратсия кардан ва промокод барои бонус ба даст овардан албатта ки дар комментария закрепиш дега. дар аввали солҳои 90 Афғонистон аз территорияе иборат буд ки дар байни гурӯҳҳои муҷоҳидо тақсим шудагӣ буд. маънои номи ташкилотҳо аз тарҷумаи арабӣ яъне ки мубориза барои дин. ин ташкилотҳо мубориза мебурданд ба зидди қонунҳои давлат ва қувваҳои Советскии Союз. муноқишаи бепоён сабаби норозигии баъзе муҷоҳидои қаторӣ шид ки ӯ маҷбур шиданд кишварро тарк карда ба Покистон браванд. авластои Покистон боша имконияти ҳодисаро ба фоидаи худшон истифода бурданда аз даст надоданд. ӯ қабул карданд ва тамрин доданд ҷавонони ёша, яъне ки ба сари власти Афғонистон овардани гурӯҳи Толибон то ки муноқишаи пешинашонро ҳал кунанд, оиди сарҳад ба фоидаи худшон албатта. Алло, это Пакистан? Да. Нам нужен 1 килограмм. Официальный основатель ва лидери ташкилоти террористӣ ба ҳисоб мерава Мулло Муҳаммад Умар. яъне ки ин ташкилот ҳаракат мекард ки ягона идеологияи худшона бисозанд бо қонунҳои асри миёна ва тарзи зиндагӣ. тирамоҳи соли 1994 боявико нақшашона хостанд ки амалӣ кунанд. гурӯҳи мусаллаҳ тавонистанд ки хеле ҳам дар муддати кӯтоҳ юго-запади Афғонистона таҳти назорати худшон бигиранд. яъне ки ӯ тонистанд ки дуюм шаҳри кишвар Кандагара зери назорати худшон бигиранд. гурӯҳ тавонист ки ин шаҳрро пойтахти неофициални худшон кунанд ва оҳиста оҳиста шаҳрвандои ӯ минтақаро ба гурӯҳи худшон шомил карданда оғоз карданд. баҳори соли 1995 ташкилот тамоми ҷануби Афғонистона зери назорати худаш мегирад. ғолибии ӯ дмидардин буд то ба Кобул даромаданд. 27 сентябри соли 1996 Мулло Умар ҳамроҳи лашкари худаш ба пойтахти Афғонистон ворид мешавад. ҳарифони политикии худшона ӯ дар симчӯбҳо ва дар кранҳои сохтмонӣ ба дор овехта ҳамин тариқ тартиботи нав ворид мекунанд. сардори Толибон эълон кард дар бораи сохтани имороти исломии Афғонистон ва ин кишвари нава қабул кардан танҳо 3 кишвари дигар: Покистон, Имороти Араб ва Арабистони Саудӣ. лекин ин кор натавонист ки монеа шава барои ҷориб кардани тартиботи нави Толибон. мо мехоҳем ҳамин гуна зиндагӣ кунем ки чӣ гуна ҳазрати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам 1400 сол пеш зиндагӣ мекард ва мо ҳақ дорем ки барои ин кор мубориза барем. мега ӯ вақт яке аз лидерҳо Мавлавӣ Вакил Аҳмад Муттаваккил ва коре ки ӯ ҷорӣ мекарданд, яъне ки государствои наве ки ӯ бояд месохтанд, Имороти Исломии Афғонистон, яъне ки дар уҷа чӣ гуна қонунҳо буд. мамнӯъ буд истифодаи машруботи спиртӣ, маводи мухаддир, навохтан дар асбобҳои мусиқӣ, рақс кардан ва гӯш кардани мусиқӣ, якҷоя шудан бо зан пеш аз никоҳ, пӯшидани либосҳои хориҷӣ,
нигоҳ доштани расм ё ин ки сурати дигар шахс дар хона, бозӣ кардан дар шахмат, нигоҳ доштан дар хона ҳайвонҳои хонагӣ, тарошидани риш ва буруд. лекин власти Толибон ҳамахел дар кишвар ягон беҳбудӣ карда наметавонанд. дар натиҷаи конфликтҳои дуру дарозу бепоён экономикаи кишвар хеле ҳам паст мешавад. сардорҳои Толибон ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд. як тарафи ӯ ҳаракат мекард ки қонуну тартиботи зиндагии қадимаро ҷорӣ кунад, аз як тарафи дигараш боша ҳаракат мекард ки ба мисли як государствои замонавӣ бисозад. дар натиҷа Афғонистон як майдон барои ташкилоти гурӯҳҳои террористии ҷаҳонӣ мубаддал мегардад. гурӯҳи Толибон хеле ҳам хуб қабул мекунанд ва пешниҳод мекунанд лагерҳои тамриниро барои хоҳишмандон аз тарафи Чечня ҳангоми ду муноқишаи хеле ҳам даҳшатнок дар территорияи Россия. маҳз гурӯҳи Толибон паноҳгоҳ пешниҳод мекунад дар гурӯҳи Ал-Қоида ва сардори ӯ Усома бен Ладен. баъди теракти 11 сентябри соли 2001 войски Амрико ва саюзникҳои ӯ ба Афғонистон медароянд ба баҳонаи дастгир кардани Бен Ладен ва дар ҳамин ҷа хотима меёбад властҳои Толибон. ташкилот аз тамоми шаҳрҳои кишвар пеш карда мешавад ва танҳо дар баъзе ҷойҳо гурӯҳҳои партизании алоҳидаи ӯво боқӣ мемонд. давоми як чанд даҳсолаи дигар Афғонистон метавонад ки дар бораи хатар аз тарафи Толибон фикр накунад ва худша ҳамчун як давлати пешрафтаву технологӣ рост кунад. баъди 20 соли аввали ин оператсия дар Афғонистон, президенти Амрико Доналд Трамп фармон имзо мекунад оиди баровардани войскаи амрикоӣ аз территорияи Афғонистон. барои анҷом додани ин кор дипломатҳои госдеп бо лидери Толибон маҷлис мегзаронанд то ки баъди войскаи амрикоро аз территорияи Афғонистон баровардан ягон нофаҳмоӣ дар уҷа рух натад. ҳамаш хеле ҳам хуб анҷом ёфт то ҳамон вақтеро ки президенти нави Амрико Ҷозеф Байден хост ки ин корро тезтар анҷом буда. баъди чӣ войскаи Амрико техникаи ҳарбӣ тири яроқа дар базаҳои холӣ ба тамоми Афғонистон гузошта зуд ба ватан бармегарданд. албатта дар ҳоле ки ҳамаи кор дар чашми мо рух додааст, мо садфоиза гуфта наметавонем сабаби зуд гирифтани войскаи Амрикоро аз Афғонистон ва ҳуҷуми Толибона ба ӯ тараф. лекин як чиз аниқае ки Толибон боз тавонистанд ки тамоми Афғонистона зери назорати худшон бигиранд. айни замон Министерствои корҳои хориҷии Россия ҳаракат кардааст ки бо властҳои нави Кобул маслиҳат кунад то ки ҳуҷуми нави террористӣ дар территорияи худаш рух натад. шумо дар комментария бинависед ки дар бораи Толибон чӣ фикр доред?